салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад духтараком. навори имрӯз аст итальянский новинка омадаи аҷоибот фасони нам хеле зардак духтаро дидем. баъд ин расветкоша духтаро сабзи тёмни дорад, сабзи хаки дорад, малина дорад, сери дорад духтараком. баъд вай дор оранҷеви дора. баъд духтарако ай кабутам дорем, не сирхша нигоҳ кунем чӣ хеле сирхай, ҳам малина ҳай ҳам не хеле сирхи ва бардои тарак бигенда ба кабути электрик дора. хулоса чанд таранг дора, 3 метр 640 сомонӣ. нархи донаи касе офтоби мегире бояд чи арзон мекунем духтаро. малинашам аҷоиб фасон аст. ма оранҷи беша кушода нишон метиҳем духтарако. бинен беҳад борои фасон омада ёзем. ира кирта медзонем ба кирташ аҷоибот мебурояд. хушруги материала бинен духтарако. успед кунед, шумо низ харидорӣ карда метавонед. доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия, дохили Тоҷикистон низ дорем.